Агар рӯзе соҳиби писар шавам, барояш ёд медиҳам, ки писарҳо марданд, на дард. Барояш ёд медиҳам, ки дилеро наранҷонаду ашкеро нарезонад. Барояш ёд медиҳам, ки тамоми духтарҳои дунё барои ӯ офарида нашудаанд, пас ҳамеша чашмони боҳиҷоб дошта бошад. Барояш ёд медиҳам, ки ғайрати мард он аст, ки ҳурмати занро нигаҳ дорад, на ин ки занро бозича сохтаву ҳавасронӣ кунад. Барояш ёд медиҳам, ки ҳар аҳде ки бо ҳамсараш мекунад, вафодор бошад. Ва дар охир барояш ёд медиҳам, ки ҳамеша ростгӯй ва ҳақиқатпарвар бошад. Фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар.